иди қурбон дуввумин иди мазҳабӣ дар замони хуруҷи пандемияи коронавирус аст ки мақомот таҷлилашро манъ карданд. мақомот ҳадаф аз ин тасмимро пешгирӣ аз густариши бемории ҳамагир гуфтанд. бархе аз сокинон бар ин боваранд ки танзими маросими идгардак номумкин аст. дар рӯзи иди қурбон мо бо чанде аз сокинони душанбе суҳбат кардем ва аз онҳо пурсидем ки идро таҷлил карданд ё на. хайр талабот аст, инро ҳам бояд нодида нагирем, лекин чӣ тавре ки мебинем хоҳем нахоҳем мардуме ки ид мекунад кори худро мекунад. ид бенамоз ид нест охир. ид ба намоз ай. Бенамоз шакбат. чӣ хел идои пеш нағз буд ки озод ид мекардем. ҳозир карантина гуфта намемонанд ид кини. саъди соати 6 биромадем. Не ки ид зур гузашта. ай иди гузашта да не ки зур гузашт ид. чӣ хел зур гузашт? ҳама хи даро шиноӣ када. не якун гапам задану не ки мо чӣ хони хеш табор нароем дуои хотир накунем. агар вай мегуфт ки ана ҳамин хеш табор буд омада як дуои хотир накард гуфта.